квас мепурсанд. Квас агар то ҷое ки медонем квасҳои пештара маст намекард. як қоида ҳаст: ма аскара кафируху фақалилуху ҳаром. ҳар маводе ки бисёраш маст кунад, камаш ҳам ҳаром аст. агар кваса 5 литр нӯшид, масалан маст мешуда бошед, бале 100 граммаш ҳам ҳаром аст. лекин агар квас маст накунад, 1 литр 2 литр нӯшиду маст нашавед, камаш ҳам ҳалол аст. шояд ин баъзе квасҳои нав спирт ҳамроҳ карда бошанду аллакай тағйир ёфта бошад. лекин то ҷое ки медонистем квасҳои пешина чӣ надошт. баъзеҳо бод ҷавоб нависанд квас ҳаром аст гуфта. квас ҳаром аст ё ҳалол аст гуфта наметонем. мо мегӯем ки агар дар таркиби ин ҳамон оби квас агар спирт ҳамроҳ карда шуда бошад, аллакай ин иллаташ, сабаби ҳаром буданаш сукр мешавад. сукр яъне масткунӣ. маст ки кард ҳаром мегардад, маст ки накард ҳаром намешавад.